Короче, бародаро, имрӯз ман ва Хадной будем, саҳари хестам, ман мера навор кардам, дар каналам фур додам, жад кардам, ки ягон бародар занг бизана, барам битамаш. Баъд ин рибалка рафтам, рибалка нашид, айбиса гаштам омадам. Одами кор кардагӣ як рӯзи Хадной мегирӣ, дар хона намефорад, ки бекор бестӣ. Гуфтам чо кунам, гуфтам мошини муайка мекунам, нигоҳ кардам, ки баллон пускат кардагия. Сага гирифтам, прикруда подключат кардам, ки кор накард прикрудател, обратно до аккумулятора подключат кардам. Хулоси гап, ки баллонро дам кардам, обратно снимат кардам, бо дадёш бурдум мондам. Ки охира гирифтам, нотарсида мотори мошинаро як бор, ду бор, се бор шуштам. Барои чанд вақт буд, пеш аз зимистунӣ ношуста буд. Масъала ҳаллиш карда идем, заодно дар онҷо чикидагӣ буд, тоза кардам. Кузови мошинаро шуштам, тоза кардам. хеле буд, ки баллонҳои зимни қатъӣ мегаштам, вақт надоштам ҳаллиш мекунам. Имрӯз ҳаллиш мекунам, пага ҳаллиш мекунам. Ҳамин хеле як моҳ гузашт рафт. Хулоси гап, ки муайка карди сардам, ки як бародар занг зад, гуфт, ки плитата мегирам. Гарини хирсан шидам, гуфтам, ки корро мепартам, ака мебарам, плитаро дар ақиби мошин бор мекунам, мебарам, метавонад соҳиб ша. ҳазор раҳмат барои тамошотон. Дар амони худо бошед.